дар ҷаласаи мушовараи сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе натиҷаҳои фаъолияти соҳаи маорифи шаҳри Душанбе, ҳолати кунунии рушди соҳа, дурнамои он, камбудиҳои ҷойдошта, масъалаҳои баландбардоштани сатҳу сифати таҳсилот ва омилҳои таъсиррасонии он, сифат ва самаранокии фаъолияти таълимию тарбиявии муассисаҳои таълимии пойтахти кишвар дар 6 моҳи соли 2024 бо иштироки муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода, намояндагони Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, шуъбаҳои маорифи ноҳияҳои шаҳри Душанбе, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва ғолибони озмунҳои гуногун баррасӣ шуд. Дар чорабинӣ муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода суханронӣ намуда, ҳолат, дурнамо, сатҳу сифати таҳсил, фаъолияти муассисаҳои таълимию томактабӣ ва дигар масоили муҳими соҳаро бо масъулин таҳлил намуд. Таъкид гардид, ки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва зимни мулоқот бо аҳли маориф ва илми кишвар тамоми самтҳои фаъолияти маорифи кишварро таҳлилу баррасӣ намуда, рушди иқтисодиёт ва тақвияти рақобатнокии онро бесаҳми сармояи инсонӣ ғайриимкон дониста, илму маорифро яке аз омилҳои асосии рушди кишвар ва аҳли маорифу илмро захираи бузурги зеҳнии ҷомеа дониста, ҷиҳати баланд бардоштани мақому манзалати аҳли маориф дар ҷомеа аз нигоҳи иҷтимоӣ, маънавӣ ва молиявӣ давра ба давра тадбирҳои зиёдеро амалӣ намуда истоданд. Зикр шуд, ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, бахусус раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, дар пайравӣ ба сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа дода, баҳри рушди соҳа ва ҳамқадами замона гардидани он барнома ва иқдомҳои ҷадидро роҳандозӣ намуда, дар самти муосиркунонии соҳаи маориф дар шаҳри Душанбе ба дастовардҳои бесобиқа заминагузорӣ намуданд, ки дар сатҳи ҷумҳурӣ назир надорад. имрӯзҳо кормандони соҳаи маориф шаҳри Душанбе бар он назаранд, ки беш аз пеш саъю талоши худро дар самти рушди сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе беҳтару хубтар ба роҳ монанд ва тамоми он дастовардҳо, тамоми он озмунҳое, ки имрӯз аз ҷониби ҳукумати мамлакат яъне эълон мегардад, шаҳри Душанбе бахусус мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, алалхусус раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ он озмунҳоро дастгирӣ намуда, қарорҳои дахлдори худро мебардорад. Тамоми он муваффақиятҳое, ки имрӯз аз ҷониби хонандагону омӯзгорони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ба назар мерасад, ин дастгирӣ бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нисбати соҳаи маориф мебошад, ки тамоми он санадҳои меъёри ҳуқуқӣ, бахусус тамоми он озмунҳое, ки дар ҷумҳурӣ эълон мегардад, дарҳол дар шаҳри Душанбе қарорҳои дахлдор қабул карда, муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ва кормандони соҳаи маорифи шаҳри Душанбе онро татбиқ менамоянд. дар чорабинӣ қайд гардид, ки феълан дар шаҳри Душанбе 163 адад муассисаи таҳсилоти томактабӣ бо теъдоди 32121 нафар кӯдак фаъолият намуда истодааст. Теъдоди 201 адад муассисаи таълимӣ бо фарогирии 285378 нафар хонанда фаъолият менамояд, ки ин шумора дар ҳамин давраи соли гузашта мутаносибан 2 адад ва 10458 нафар зиёд аст. ҳамзамон 12302 нафар синфи 11-ро хатм карда, ҳуҷҷатҳои 49 нафар довталаби медали тилло ва нуқра ба Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардидааст. Аз шумораи умумии хатмкунандагони синфи 11, 10068 нафар барои шомил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурӣ аз қайд гузашта, 10008 нафар иқдом намуданд дар хориҷи кишвар таҳсил намоянд, 350 нафар ба муассисаҳои олии қудратӣ ҳуҷҷат супориданд, ки 92%-ро ташкил медиҳад, ки баландтарин натиҷа арзёбӣ гардид. Ба иттилои масъулин, сифати таҳсилот дар ҷанбаси соли таҳсили 2023-2024 45.8% ва дараҷаи азхудкунӣ 99.2% ташкил дод, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта мутаносибан 0.5% ва 0.8% баланд гаштааст. дар идомаи чорабини ғолибони даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии маърифати ҳуқуқӣ, оини худшиносӣ ва омӯзгорони онҳо, инчунин ғолибони даври шаҳрии беҳтарин кабинети методӣ қадршиносӣ гардиданд. сарвари давлат дар паёми ахирашон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон чунин иброз доштанд: амалӣ намудани меъёрҳои Конститутсия ба мо имконият дод, ки рушди устувори ҷомеа, сулҳу субот
ваҳдати миллиро таҳким бахшем, рушди иқтисодии кишварамонро пурзур намоем, барои ҳар як шаҳрванди мамлакат шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро фароҳам орем. мехоҳам ки дар оянда як мутахассиси хуби соҳаи ҳуқуқшиносӣ шавам, ба халқу ватанам содиқона хизмат намоям, чунки ояндаи миллату давлат дар дасти мо наврасону ҷавонон мебошад. шак нагуфтанд ки пешрафти давлат аз соҳаи маориф вобаста аст. ҷаноб оли дар яке аз вохӯриҳояшон бо зиёи кишвар гуфта буданд ки маорифро дар сиёсати худ дар мадди аввал мегузоранд. ҳамаи ин суханҳои ҷаноб оли сармашқи кори мо аст. албатта мо мехоҳем ки боз дар оянда роҳҳо усулҳои навро истифода бурда барои баркамол расондани насли нав тамоми заҳматҳои худро дариғ надорем. ҳамчунин дар чорабинии саҳми маорифчиёни пойтахт ҷиҳати таҳким бахшидани ҳусни зебоипарастӣ, ба вуҷуд овардани фазои эстетикиву маданӣ, тарбияи маънавии наврасон ва ҷавонон дар ҷомеа, равона сохтани тамоми нерӯ, қувват, дониш ва малакаи худ баҳри васеъ гардонидани ҷаҳонбинии наврасону ҷавонон ба рушди тафаккури илмию эҷодии онҳо аз ҷониби масъулин таъкид шуд.